Салом, хуш омадед ба Englishkada. Бо шумо ҳастам Ҳабибулло. Умедворам ки ҳамеша хушҳол ва доимо сарбаланд ҳастед. мавзӯи имрӯзаи мо мавзӯи грамматикӣ мебошад. бисёри забономӯзон аз мо хоҳиш намуданд ки дар мавзӯи present simple замони ҳозираи сода як маълумоте пешниҳод кунем. ва ана мавзӯи мо ҳам омода шуд. барои шумо тамошои хуб хоҳонам. паҳн кардани видеоро фаромӯш накунед. мо мавзӯъро ба 5 қисмат ҷудо кардем ва ҳоло бошад якояк барои шумо ин мавзӯъро ба пуррагӣ мефаҳмонем. қисмати якум маълумоти умумӣ дар бораи замонҳои англисӣ. дуюм тарзи сохта шудани present simple ва сеюм навишт ва талаффузи бандаки s ва es ва чорум мо кай present simple-ро истифода барем ва панҷум тарзи саволӣ ва инкорӣ кардан. хуб биёед дарсро шурӯъ мекунем. хоб қисмати якуми мавзӯъ маълумоти умумӣ дар бораи замонҳои англисӣ. чӣ хеле ки мо медонем замонҳои феълро ба се гурӯҳ тақсим карданд. ҳозира яъне ки present tenses ва оянда future tenses ва гузашта past tenses. яъне ки се гурӯҳ ҳозира, оянда ва гузашта. ва ҳар яки он дар забони англисӣ боз зергурӯҳ дошта, яъне ки чортогӣ тақсим мешавад. яъне дар замони ҳозира дорем 4 замон ва дар гузашта 4тои дигар ва дар оянда боз 4тои дигар. дар замони ҳозира дорем present simple яъне замони ҳозираи сода ва дуюм present continuous замони ҳозираи давомдор ва сеюм present perfect замони ҳозираи мутлақ ва чорум present perfect continuous замони ҳозираи мутлақ. ва ҳамин хел 4тои дигар дар гузашта ва 4тои дигар дар оянда. дар оянда насиб бошад ба ҳар яки замонҳо видеоҳои алоҳида хоҳем кард. мо танҳо имрӯз ба мавзӯи present simple диққат мекунем. хоб қисмати дуюм тарзи сохта шудани present simple. тарзи сохта шудани ин замон беҳад осон аст. умуман ҳайрон нашавед. ҳозир барои шумо мефаҳмонам. мо ин замонро аз шакли асосии феъл бе истифодаи ҳиссатчии ту ки онро масдар мегӯем месозем. масалан якчанд феълҳоро аҳамият диҳед. to go, to think, to delay, to become ва ғайра. ҳамаи ин феълҳо шакли асосӣ буданд ва бо ҳиссатчии ту буданд. ва ҳангоме ки ин феълҳоро мо дар ҷумла истифода мекунем ҳиссатчии ту меафтад. мисол I go to the mall. ман ба мол меравам. They have a business in US. онҳо дар иёлоти муттаҳида бизнесе доранд. ҷумлаи дигар Can you finish the task by 3? метавонӣ ин вазифаро то соати 3 ба анҷом расонӣ? чӣ хеле ки дар ин се ҷумла дидед ҳиссатчии ту тамоман ҳамроҳи феълҳо наомад, яъне онро истифода накардем. ва дар шахси сеюми танҳо яъне he, she, it дар охири феъл мо танҳо бандаки s ва гоҳо бандаки es ҳамроҳ мекунем. ба ҷумлаҳои зерин таваҷҷӯҳ кунед. He obeys the new rules. He obeys the new rules. ӯ ба қонунҳои нав итоат мекунад. чӣ хеле ки феъли obey итоат кардан дар шахси сеюми танҳо ҳаст, дар охираш бандаки s ҳамроҳ гардид. ҷумлаи дигар My sister comes around 10. хоҳари ман тақрибан соати 10 меояд. She teaches English at university. ӯ дар донишгоҳ забони англисӣ дарс медиҳад. чӣ хеле ки пай бурдед тарзи сохта шудани present simple беҳад осон аст. яъне феълро бе ҳамроҳи ҳиссатчаи ту истифода мебарем ва дар шахси сеюми танҳо бошад, дар охири феъл танҳо бандаки s ё ки es ҳамроҳ мекунем. ва биёед дар қисмати сеюм фарқияти s ва es-ро мебинем. кай s ва кай es-ро истифода барем. қисмати сеюм тарзи навишт ва талаффузи s ва es. инҷо якчанд қоидаҳо ҳаст, ҳатман онҳоро аҳамият дода аз худ кунед. якум феълҳое ки бо ҳарфҳои o, ch, sh, ss, x ё z ба охир мерасанд
дар охири онҳо бандаки es ҳамроҳ мегардад. мисол go дар шахси сеюми танҳо goes, do does, box boxes, catch catches, kiss kisses, fix fixes ва ғайра. ҳамон қоидае ки гуфтем хуб аҳамият диҳед. қоидаи дуюм, феълҳое ки бо садоноки y тамом мешаванд ва ҳарфи пеш аз охирин агар ҳамсадо бошад, ҳангоми истифода бурдани он дар шахси сеюм мо ҳарфи y-ро ба ҳарфи y иваз мекунем. мисол феъли to marry дар шахси сеюми танҳо ҳамчун marries истифода мешавад. ё ки study studies, carries, worries ва ғайра. ва агар феълҳое ки бо ҳарфи y тамом мешаванд ва ҳарфи пеш аз охирини онҳо агар садонок бошад, ҳарфи y иваз намешавад, ҳамин хел боқӣ монда дар охири он бандаки s ҳамроҳ мешавад. мисол play plays, enjoy enjoys, say says ва ғайра. хуб, умедворам ки ин қисмати мавзӯъ ҳам барои шумо хеле фаҳмо буд. агар ягон ҷои нофаҳмо бошад, ҳатман дар комментария нависед. ҳатман барои шумо бори дигар мефаҳмонем. ва мегузарем ба қисмати чоруми мавзӯъ. қисмати чоруми мавзӯъ чунин аст: мо кай present simple-ро истифода барем. ин яке аз қисматҳои асосии мавзӯъ ба ҳисоб меравад. мо ин замонро метавонем зиёда дар 2 ҳолат истифода барем. мо инчунин гуфта метавонем ки ин замон яке аз замонҳои беҳад серкорборд ба ҳисоб меравад. дар ин дарс мо барои шумо танҳо 5 роҳи беҳад серкорборди онро мефаҳмонем. якум, барои амалҳое ки такроран ё ки мунтазам рух медиҳанд. оддӣ карда гӯем барои амалҳое ки ҳар рӯз мо онҳоро иҷро мекунем. масалан, агар шумо донишҷӯ бошед, кори ҳаррӯзаи шумо чӣ аст? ба донишгоҳ рафтан, яъне ки ҳамин кори такрории шуморо нишон медиҳад. ё ки шумо духтур бошед, кори такрории шумо ҳар рӯз ба беморхона рафта беморонро муолиҷа кардан аст. ва амсоли ҳамин чӣ амалҳое ки такроран ҳар рӯз рух медиҳанд, аз ҳамин замон истифода мекунем. мисол I take the bus to the office. I take the bus to the office. ман бо автобус ба кор меравам. яъне бо автобус ба кор рафтани ман ин амале аст ки ҳар рӯз анҷом меёбад, ҳар рӯз такрор мешавад. барои ҳамин аз ҳамин замон истифода бурдам. ва ҷумлаи дуюмро аҳамият диҳед. The bus to Замони leaves every hour. The bus to the Замони leaves every hour. автобус ба самти Замони сари ҳар 1 соат ҳаракат мекунад. ин кори мунтазам аст ки сари ҳар 1 соат такрор ёфта меистад. барои ҳамин дар ин ҳолат аз ҳамин замон истифода мекунем. I sleep 8 hours every night. I sleep 8 hours every night. ман ҳар шаб 8 соат хоб мекунам. ин ҳам амали такрорӣ ба ҳисоб меравад. дуюм, барои суҳбат намудан дар бораи одатҳо. масалан, I get up early every day. ман ҳар рӯз барвақт мехезам. барвақт хестан ин одати ман аст. барои ҳамин бо ҳамин замон бояд мо онро баён кунем. ё ки ҷумлаи дигар: Hamid brushes his teeth twice a day. ҳамид ҳар рӯз 2 маротиба дандонҳояшро мешӯяд. ё ки she only eats fishes. ӯ танҳо моҳӣ мехӯрад. сеюм, барои нақшаҳои муайяншуда, яъне мо пешакӣ ягон амалро нақша мекашем. дар ҳамин ҳолат ҳам мо бояд аз present simple истифода барем. масалан, My mother comes tomorrow. My mother comes tomorrow. модари ман пагоҳ меояд. ҷумлаи дигар: When do we board the plane? When do we board the plane? мо кай ба ҳавопаймо савор мешавем. ё ки The party starts at 8. шабнишинӣ соати 8 оғоз мешавад. қисмати чорум, барои чизҳое ки ҳамеша ё ки дар умум дуруст ҳастанд, дар ҳамин ҳолат мо аз замони ҳозираи Сода, яъне present simple истифода мебарем. мисол The sun sets in the west. офтоб дар ғарб мешинад. ҳамин ҷумла дуруст аст, яъне ки ҳамаи мо медонем ки офтоб дар ғарб мешинад. ё ки Most babies learn to speak when they are about 2 years old.
аксарияти кӯдакон тақрибан дар синни 2 солагӣ гап заданро ёд мегиранд. Water freezes at 0 degrees. Об дар дараҷаи сифр ях мекунад. ё ки ҷумлаи дигар, her mother is Tajik. модари ӯ тоҷик аст. ё ки it rains a lot in winter. дар зимистон борон бисёр меборад. роҳи панҷуми истифодаи он барои фармон додан, амр кардан ё ки самтро фаҳмонидан истифода мешавад. мисол, open your books at page 34. саҳифаи 34 китобатонро кушоед. ё ки don't shout at me. ба сари ман дод мазан. ҷумлаи дигар, you take the number 10 bus. шумо ба автобуси рақами 10 савор мешавед. хуб шогирдони азиз, ин буд 5 роҳи беҳад маъмули истифода бурдани замони ҳозираи сода. ва акнун мегузарем ба қисмати охирони мавзӯъ, тарзи саволӣ ва инкорӣ кардани present simple. якум, тарзи саволӣ кардан. одатан дар забони англисӣ барои ҷумларо саволӣ кардан мо аз калимаи ду ё ки аз калимаи does истифода бурда ва ҳамин калимаро дар аввал мегузорем. мисол, аввал ҷумлаи тасдиқиро мебинем. You speak English. шумо ба англисӣ гап мезанед. Do you speak English? Do you speak English? шумо ба англисӣ гап мезанед. ҷумлаи дуюм саволӣ шуд. калимаи ду дар аввал меояд. Do you need a dictionary? Do you need a dictionary? ба шумо луғатнома лозим. Does she like chocolate? Does she like chocolate? оё ӯ шоколадро дӯст медорад? Does he speak French? оё ӯ ба фарансавӣ гап мезанад? чӣ хеле ки дидед, тарзи саволгузорӣ беҳад осон аст. барои ҳама шахсҳо калимаи ду дар аввал меояд ва барои шахси сеюми танҳо калимаи does. ва як чизи дигарро шумо бояд аҳамият дода бошед ки дар шахси сеюми танҳо мо ду ҷумла гуфтем ва дар ҳар ду ҷумла вақте ки калимаи does дар аввал омад, феъли асосӣ дар охираш бандаки s нагирифт. мисол, ҷумлаи охирини мо буд ки does he speak French. дар ин ҷо speak дар шахси сеюми танҳо ҳаст, аммо дар охири он бандаки s нест. чаро? чунки калимаи does худ нишондиҳандаи шахси сеюми танҳо мебошад. як чизи дигарро бояд дар хотир гиред ки агар дар ҷумла феъли to be ва феълҳои модалӣ мисли can, could, might ва ғайра бошанд, барои саволӣ кардани ҷумла мо аз калимаи do ва does истифода намебарем. дар ин ҳолат мо феъли модалиро бо мубтадо иваз карда дар аввал мегузорем ва ҷумла мешавад саволӣ. мисол, you can swim. ин ҷумла тасдиқӣ ҳаст. шумо обозӣ карда метавонед. дар ин ҷо феъли модалии мо феъли can. дар ин ҳолат феъли can дар аввал меояд. Can you swim? шумо обозӣ карда метавонед. Should I trust him? Should I trust him? оё ман ба ӯ бовар кунам? ё ки ҷумлаи дигар. Are they your neighbor? онҳо ҳамсояҳои шумо ҳастанд? ва амсоли ҳамин. қисмати дуюм, инкорӣ кардан. мо чӣ тавр ҷумлаҳоро дар замони ҳозираи сода, яъне present simple инкорӣ мекунем? барои инкорӣ кардан мо аз калимаҳои don't ва doesn't истифода бурда онҳоро пеш аз феъл мегузорем. мисол, you speak French. шумо ба фарансавӣ гап мезанед. You don't speak French. шумо ба фарансавӣ гап намезанед. She doesn't like fish. ӯ моҳиро дӯст намедорад. хоб, бори дигар хотирнишон месозем ки агар ҷумлаи инкории мо дорои шахси сеюм бошад, мо бандаки s-ро аз феъли асосӣ мегирем, чунки does дар ҳангоми саволӣ ё ки doesn't ҳангоми инкорӣ худ нишондиҳандаи шахси сеюми танҳо мебошад. ва агар дар ҷумлаи мо феъли to be ва феълҳои модалӣ бошад, ҳангоми инкорӣ кардан мо аз калимаҳои do ё ки does истифода набурда танҳо ҳиссачаи notро пас аз он феълҳо мегузорем. мисол, he shouldn't be so selfish. He shouldn't be so selfish. ӯ набояд инқадар мағрур бошад. ё ки we are not tired. мо хаста нестем. ҷумлаи дигар.
You cannot park here. шумо мошинатонро инҷо гузошта наметавонед. хуб шогирдони азиз, дарси мо инҷо ба поён мерасад. умедворам ки дар бораи present simple ҳама чизро омӯхтед. агар ягон ҷои мавзӯъро фаромӯш карда бошем, ҳатман дар комментария ёдрас кунед. ва агар ягон ҷои нофаҳмо ва агар ягон саволҳо бошад, ҳатман нависед. барои шумо ҷавоб мегем. ва обуна шудан ва паҳн кардани видеоро ба ёру наздиконатон фаромӯш накунед. боқӣ саломат бошед.